ташаббусҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон оид ба ҷалби таваҷҷуҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ҳаллу фасли дарёфти роҳу усулҳои рафъи мушкилот вобаста ба обу иқлим хеле муҳим ва саривақтӣ мебошанд. пешниҳоди сарвари тоҷикони ҷаҳон эълон намудани ташаббусҳои ҷаҳонӣ вобаста ба обу иқлим тавонистааст платформаи фарохеро барои баррасии проблемаҳои мардум ба обу иқлим дар сатҳи байналмилалӣ ба миён гузорад. ташаббуси навбатии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон оид ба соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо иқдоми навбатии башардӯстона ва хиратмандона арзёбӣ мегардад. ба андешаи таҳлилгарону мутахассисон қатномаи соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо яке аз қатномаҳои нодир ба ҳисоб рафта дар он ҳам рӯзи байналмилалӣ ва ҳам соли байналмилалӣ дарҷ гардидааст. пуштибонӣ ёфтани панҷумин иқдоми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар соҳаи обу иқлим аз сӯи ҷомеаи ҷаҳонӣ бо дарки масъулияту якдилона бо қабули қатнома гувоҳи боз ҳам баланд гардидани обрӯю эътибори давлати соҳибистиқлоли тоҷикистон дар арсаи ҷаҳон мебошад. таъкид кардан ба маврид аст ки ҳанӯз моҳи марти соли 2021 зимни нахустин ҷаласаи пешниҳоду эътирофи обу иқлим пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иброз карда буданд ки обшавӣ бо суръати пиряхҳо дар баробари зиёдшавии истеъмоли об ки аз афзоиши аҳолӣ ва рушди иқтисодӣ вобастагӣ дорад метавонад ба оқибатҳои манфӣ оварда расонад. мояи ифтихори ҳар як сокини тоҷикистон аст ки дар асоси ин қатнома пешниҳодҳои ироашудаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз ҷониби давлатҳои узви созмони милали муттаҳид дастгирӣ ёфтаанд ва ҳамин тариқ 21 март ҳамчун рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон гардида мутобиқи ин қатномаи созмони милали муттаҳид таҳти ҳамоҳангии дабири кулли созмон қабули фонди трастии мақсаднок яъне хазинаи байналмилалии мақсадноки эътимоднокро ҷиҳати ҳифзи пиряхҳо таъсис медиҳанд ва соли 2025 дар шаҳри душанбе конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба масъалаҳои ҳифзи пиряхҳо баргузор мегардад. дар қатномаи соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо аҳамияти пиряхҳо ҳамчун ҷузъи таркибии даври гидрологӣ ва таъсири ҷиддии обшавӣ бо суръати онҳо ба иқлим, муҳити зист, саломатии инсон ва рушди устувор зикр гардидааст. ҳамчунин дар ин санад таъкид шудааст ки таъсири гармшавии глобалӣ ба коҳиши густурдаи криосфера боис шудааст ки дар натиҷаи устуворӣ дар минтақаҳои баландкӯҳҳо кам гардидани миқдору обшавии маҷрои об ва захираҳои обро дар ҳавзаҳои дарёҳои барфу пиряхдор тағйир додааст. раванди мазкур ба паст шудани маҳсулоти маҳаллии кишоварзӣ, афзоиш ёфтани норасоии об ва баланд шудани сатҳи миёнаи баҳрӣ таъсир расонида истодааст. ба андешаи мутахассисон дар шароити кунунӣ маҳз мавқеъгирии маҷмӯӣ метавонад барои ҳалли мушкилоти рӯзмарра, рушди иқтисоди сабз ва пешрафти босубот заминаи боэътимод гузорад. таи 10 солаи охир инсоният ба таҳдидҳои муосири ҷаҳонӣ аз ҷумла тағйирёбии сайёра ва бар асари он зиёдшавии фалокатҳои табиӣ аз ҷумла обхезӣ, тармафароӣ ва обшавии пиряхҳо, проблемаҳо оид ба таъминоти об бинобар зиёдшавии бо суръати аҳолӣ, хуруҷи бемориҳои сирояткунанда ва ғайра дучор гардидааст. бар асари тағйирёбии иқлим то имрӯз аз 14 000 пиряхи тоҷикистон зиёда аз 1 000-аш комилан об шуда, таи чанд даҳсолаи охир ҳаҷми умумии пиряхҳои кишвари мо ки зиёда аз 60% захираҳои обии минтақаи осиёи марказиро ташкил медиҳад, ба андозаи тақрибан 3-1 баробар кам гардидааст. мутобиқи ҳисоботи пешакӣ то соли 2030 зиёдшавии истифодабарии об дар осиёи марказӣ 15 то 20% ташкил медиҳад. қабули якдилонаи қатномаи соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо бо ҷонибдории теъдоди зиёди давлатҳои узви созмони милали муттаҳид бори дигар аз он шаҳодат медиҳад ки ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ташаббусҳои ҷумҳурии тоҷикистон ва саҳми он барои ҳалли чолишҳои байналмилалӣ эътимоду боварии зиёд дорад, зеро ташаббусҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати роҳандозии ҳамкории бештари ҷомеаи ҷаҳонӣ барои расидан ба рушди устувор дар соҳаи об заминаи мусоид фароҳам меорад.